ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ, ҳама каса созани хубен. Имрӯз 11 марти 2026 сол навор кардам навори хонаҳои арзон баҳри шумо дар канали Сауду ТЖ дӯстон. Ҳамин навора дӯстон, ин навор аз дигар наворҳо фарқияти калон дорад. Шумо сабр карда то охир тамошо кунед, иншоалло ки маъқултон мешавад. Кадом хонае ки мақсад ба таби дилтон ҳастай, рақамҳои соҳибхонаҳо ҳам монда мешавад, телефоношон. Аз уми канали мо занг бизанед дӯстон. баъдан барои қабули реклама шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯш бошад, дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед, дар YouTube, TikTok, Telegram, Instagram ҳаракат карда дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавем. 8 хона, 9 хона дӯстони азиз обшӣ наворатон мек тамошо кунед. Лайкро гузоред, навора то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин Telegram канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин эълони имрӯзамон. равон кардан дӯстон, нигоҳ кунед, ҳамин акамон чӣ ҳунар дорад. мегӯям мо сохтани ҳавзои 4 ва 6 кӯбаро барои захираи оби нӯшокӣ дар шаҳри Душанбе ва Панҷакен ба роҳ мондаем. тӯли 15 сол мешавад дар ин соҳа таҷрибаи корӣ дорем. мо мақсад мега ба кори худмон кафолат метем дӯстон. кормон кафолат дорад. ҳангоми сохтани ҳавз ба шумо дигар бочкаҳои оҳанӣ ва пластикӣ лозим намешавад. любой маркай ами чӣ мегӯянд бочкаҳо, яъне ки барои захира кардани об тайёртон карда метавад. чӣ хел гил дар кортонае, ҳамаша аз 4 ва то 6 куба дӯстон мекунам метавантон. барои тамос рақамҳои WhatsApp ахираш 95 занг бизанед бача азиз. яъне ки масъалаи качествои коршон сифати баланд, дараҷаи оли қатъияй. сатҳи хизматрасонӣ дӯстон азиз зури бада, иншоалло ки фақат ҳамин мекунам занг занед. баъд дӯстон нархҳошон ҳам арзон ай. кадомитонда яъне ки чоҳи ов дар кора, мисол метонен барои фарзандо бассейнам кунен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 4, масоҳати 60 квадратни метр дар Мардон ай дӯстон. шаҳри Душанбе дар Мардон қарор дорад. 60 квадрат, ремонтош фасон, хушрӯ, замонавӣ кардагӣ 575 000 сомон савдош кесад. ихели нарх бачаҳо редка мешавад. хай чӣ хел дидесен дар этажи 4 ай. яки хубай хона дар Мардон пушти коллеҷи кӯҳӣ бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар ошиёнаи 4 боз муомила дорад. барои маълумот ба рақамҳои соҳибхона занг бизанед дӯстон, маълумоти пурраша бигиред. хона дӯстон мансар нестай, этажи 4 ай. аз уми канали мо муроҷиат карда метавонед. дӯстони гиромӣ, ҳамин навори мо фақат талаботи лайк дорад. канали мо да подписатсия. тамом дӯстон, чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед. навор ҳамин қад талаб мекунад дӯстон азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ дӯстон. нафаре ки аз ноҳияи Муъминобод хонаи арзон кофтесен, 6 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, ноҳияи Муъминобод, яъне ки дар Муъминобод қарор дорад. телефоншон ахираш 97 97. ана ҳамин здания дӯстон азиз.
185,000 сомон иборат аз 3 ҳуҷра, 2 калидор, 2 подвал, баня, ҳоҷатхона. хонаи мо дар ноҳияи Муъминобод болои бозори Калон назди овхонаи болода қарор дорад. дӯстони гиромӣ, маромад маълумоти пурраша занг бизанем бигиринеш. чӣ хона, чӣ замин, чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ ва ҳатто омада аз пешам хонаҳотонро навор мекунем дар канали Сауду ТВ ва дар канали Сауду ТЖ ва дар ТикТок, Инстаграм, Телеграм рекламагузорӣ мекунем. бачаҳо, дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ. деҳаи Ҷартепа, ноҳияи Данғара, 3 комнат, масоати 7 сотиқ замин, нарх 300,000 сомон, ремонтош хушрӯак кардагӣ, пул дар кор шид, дар савдо гузоштан. айнуми канали мо занг бизанед бачаҳо азиз. ҷош ҷойи ободае, шароитҳои беҳтарин барои зиндагӣ кардан. Данғарам ҷош дӯстон ҷойи зура, яъне ки Ҷартепа аз дигар маҳаллот дӯстон фарқияти калон дорад. дӯстон азиз, ҳай хонаро ремонт кардан, савдо гузоштан, сум дар кор 300,000 сум иншоалло бо муомилаи соз дорад. дӯстон азиз, марҳамат, занг бизанед, маълумоти пурраша бигиред. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира дар этажи дуюм бо масоати 47 метри квадратӣ дар Гипразем дар Чимтепа қарор дорад. дӯстон азиз, шаҳри Душанбе, 305,000 сомон нарха бинед. дӯстон, нархи зур, дуюм этаж, 47 квадрат, 305,000 сомонӣ. баъзе хонаҳо ремонт, баъзеш без ремонт. чӣ хел дидистем дӯстон азиз? хуб, духонага 47 квадрат дар этажи дуюм, таъмири хона падабойӣ мебошад. баъзе хонаҳое ки мақсад дестем дӯстон азиз, коробка ва хонаҳои дигар дӯстон азиз. об свети доимӣ ҳуҷҷат ҳаст. адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамон, транспорт 54 ва 29 территорияда то мехӯрад. занг бизанед бачаҳо азиз. дӯстони азиз, нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб хонаи арзон гуфтесен, 180,000 сомонӣ нархаш. шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6-ум қитъа, маҳаллаи Чаманзори 1, 2 хонаи барак, барашта баня, барашта кухни, у тараф ҳоҷатхона ва анҷом хона. дӯстон азиз, масоати 6,5 сотиқ замин, дарвозаи часпондагӣ, заборш баланд кардагӣ. дӯстон, ҳавли ҳамвор, ҳуҷҷатош аст. наздикии мактаби нави замонавӣ, наздикии масҷиди нав, медпункти нав дӯстон азиз, ва магазинҳо қатор. инчунин боз аптека ҳам вуҷуд дорад. дӯстон азиз, аз ҳамин хона то шаҳри, яъне ки вокзали Кӯлоба тақрибан 2 километрро масофа дорад. нархуш 180,000 сомон. дар рақамҳои дастӣ 2 рақам, ҳарчанд ватсап ном дорад. аз ҳамин канали мо дӯстон занг бизанед. масъалаи овуш дӯстон, ҳозирашта овушак ваъдавоз овардистай, яки турбоҳоро кашидан, учочкора гузарондан, яки ова сар надодан. худо хоҳад ба наздикии овара сар метан, яъне ки дар деҳаи поёнгӣ мегавоҷа ова сар додан. навбати маҳаллаи Чаманзори 1 дӯстон. хулоса кадометон мегирен, оштон шава, акада сум дар кор савдош мекунам. ҳисоби ки қарздор мега, ба ҳамин хотир хонаро мефурӯшам, қарз метам. кадометон мегирен, оштон шава, успех кунед иншоалло. бигем бачаҳо азиз, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар номи Мастер Ок мегӯянд ку дӯстон азиз. 2 комната дар этажи 14 бо масоати 60 квадрат, зарнисор, зарафшон, инфексиони больнисе, кабинети поликлиникаи 14 дӯстон азиз. хуб, ассалому алайкум. хонаи фурӯшӣ дар Сино, Зарнисор, пеши таксиҳои Регалисор. хона иборат аз 3 ҳуҷра, яъне ки 3 ҳуҷра ва 1 балкон. ҷа 2 ҳуҷра гуфтага, яъне ки 3 та гуфтан. мақсад мегам азиз, 60 квадрата 3 та метрем мекунем азиз. ҳамаи транспортҳо аз ҷумла 28, 48, 46, 42, 8, 22, 6 мегзара ба таги доми бек сабурови бачаҳо азиз.
дар мастеро қарор дора. Илтимос хушрӯ хоне лифт дора. роҳа нигоҳ мекна 467,000 сомонӣ занг бизанед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳаст ки як комната квартира дар 5 этаж масоҳати 48 метри квадратӣ пеши ҳукуматда қарор дорад. шаҳри нав пеши ҳукумат 220,000 сомон нарх. хона коробка мебошад. пеши ҳукумати шаҳри нав об дора, свет дора, пасани аст. дӯстон азиз, дом тайёр шудагай барои зист яъне ки мешавад. дӯстон азиз, кадометон ки мегирен хона ҳозирашта коробкаҳай далши ремонт мекунен, баъдан зиндагида сар мекунен. доми замонавӣ дар ҷои обод қарор дорад. бача азиз, 48 квадрат 220,000 бо иншоалло савдои сӯзро аз номи канали мо занг бизанед. бача азиз, дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 сотиқ замин дораву 3 ҳуҷрагаҳай. пеши заправкаи фирӯз хона падвалам дора. 310,000 нарх ҷошо будай. душанбе пеши заправкаи фирӯз яъне территорияи мошинбозор. поёни корвон пеши заправкаи фирӯз. об астае, свет астае дар сеюм кӯчаш. хона дар сеюм кӯча 3 ҳуҷра, падабои тайёр, 2 сотиқ замин, боз муомила дорад иншоалло. аз номи канали мо занг занед. стрелка нигоҳ кунед, ҳамҷа хона қарор дорад. бача азиз, масъалаи лайкҳо қадри дӯстон сус нашавед. ҳамин лайкҳои шумо сабаби тобравии наворои Саудо ТВ, Саудо ТЖ мешавад. ҳаракат кунед ки дастгирӣ кунед. додари шуморо яъне ки дастгирӣ кунед, иншоалло бо шуморо дастгирӣ мекунем. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 комната масоҳати 3 сотиқ замин дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 590,000 нарх. телефон шумо экрани шумо. хонаи фурӯшӣ дар Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак, баъза духонага, кухни, аддени, ҳамом дар дохили хона, назди роҳи калон, маршрути 45. аз назди хона мегзарад. свет, об доимӣ. харидори сериёз мебошад. занг зан бо срочна мақсад муомилаи суд дорад. бача азиз, бо ҳама чизу чорааш аз ҷумла холодильник, спальни, гарнитур, газ ва плитка 590,000 сомонӣ боз муомила дорад. дӯстон азиз, чизе ки бид ёфтем, роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, занг заден, ҳаракат ка ҳамаша навор кардем. ана бо далши роӣ кунед. дар аввали видео ватсапи ма мондагай чизе боша роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. ҳамин телеграм каналам баъри шумо дӯстон дурӯин тамошо. ва дӯстон азиз, кадометон ҳами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.